21 январ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳайати роҳбарикунандаи суди олии иқтисодӣ, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, кумитаи телевизион ва радио ва як қатор муассисаҳои зертобаи кумитаи телевизион ва радио, агентиҳои хизмати давлатӣ, суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, хадамоти иҷро, донишгоҳи давлатии тиббӣ, донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайн тағйироти кадрӣ ба амал бароварданд. мутобиқи банди 8 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Шермуҳаммад Шоҳиён, аз вазифаи раиси суди олии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Мирзозода Рустам Пираҳмад, аз вазифаи муовини раиси суди олии иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Хайриддинзода Азизбек бо сабаби ба кори дигар гузаштан, аз вазифаи муовини раиси суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Исҳоқӣ Амирхон Нусратулло ва аз вазифаи судияи суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Азиззода Шодмони Шамс бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан ва дар бораи раиси суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани Мирзозода Рустам Пираҳмад ирсол гардид. роҳбарони якчанд вазорату кумитаҳои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби расидан ба синни нафақа аз вазифа озод гардида, кадрҳои ҷавону соҳибтаҷриба ва забондону соҳибтахассус ба вазифаҳои масъулу роҳбарикунанда таъин гардиданд. зимни суҳбат пешвои миллат вазъи кунунӣ ва дурнамои соҳаҳои зикргардидаро ҳаматарафа таҳлилу баррасӣ намуда, ба кадрҳое ки ба вазифаҳои роҳбарӣ дар вазорату идораҳои давлатӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд, доир ба кору хизмати содиқонаю софдилона ба нафъи ватан ва мардуми Тоҷикистон дастуру ҳидаятҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки дар фаъолияти роҳбарӣ ба таъмини адолати судӣ ва волояти қонун дар ҷомеа, тарғибу ташвиқи фарҳанги волои миллӣ тавассути телевизион ва дигар воситаҳои ахбори омма, тарбияи кадрҳои ҷавону варзидаи забондону кордон, аз ҷумла дар соҳаи фарҳангу рӯзноманигорӣ, омодасозии варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ дар навъҳои миллию олимпии варзиш ва ҳамчунин ба истифодаи босамару ҳадафманди маблағҳои буҷетӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд.